Салом алейкум ҳама каса парписчику ина каршка 42 сумай девонаи бада дар шаҳри Самара сеюм база иш 40 сумай сифед чотка ина кукурузи девонагӣ кукуруз вообще 50 дуна дора дунаш 25 сумай зури бада сена дар шаҳри Самара бародару ина сабзӣ сабзи девонаи бад сабзи вообще зури бада 35 сум 35 рублей морковь свекла тоже 35 свекла тоже 35. Бозори Самара бовар ки ҷамидис аст. Ай чинакас ин ҳамиҷа ура рафтест аз каршка паршка ҳама кой давия короче.